ҳамдӯрон азиз, идома метиҳем наворро аз гармхонаи замонавӣ ширкати Тоҷ Агро. Гармхона замонавӣ буда, муосир буда, ба тамоми қонуни гармхона ҷавобгӯ аст. Бинед, ранги самолёт вентиляторам дорад. Мотори самолёт бури ҳаракташ боло шумо набинед. Гармӣ гузаронда шудааст. Мана ин помидорҳо шинондем, помидорҳо аллакай гул кардааст. Мана пешаш бастагӣ аст. Ман нишон диҳам шумо ба худо хоҳад ин помидорҳо баъд аз 1 моҳ мумкин пешаш пазад. Якчанд одам дар инҷо кор карда шудаанд. Гармхона чӣ мегӯянд климат контрол дорад, яъне ки климати худашро худаш контрол карда меистад. Бинед, 2 қават аст. Як қават клёнка аст боло ба, як қавати дига боз кимчихел болопӯш аст ки автобро 50% мегузаронад. Бубинед ки хоҳед агар анава як қисмаша бо рӯзона мекушоед барои гармӣ камтар бурояд гуфта, бисёр гармӣ бад нашавад гуфта. Мана тамошо кунед, чашматон роҳат барад. обунучиҳои муҳтарам, барои шумо омадем. вилояти Хатлон навор гирифтем аз ҳамин гармхона. Ин гармхона 1 гектар аст. 1 гектар. Ва мана ин бинед, ҳатто даволаш гул кашол кардагӣ. Чӣ хел хушрӯй кардагӣ, чӣ хел зебо кардагӣ. Системашро гӯем. Системаи обёрӣ қатрагӣ мана бинед. Мана ин вай гузаштааст. Трасса рафтагӣ. Мана трасса рафтагӣ, якта трасса. Дидед, трасса рафтагӣ. Ва аз якта трасса якта шланги қатрагӣ рафтагӣ, якта не, 2 рафтагӣ. Ин якта, ина шакли дига. 2 шланг рафтагӣ, мана хе помидорҳо шинондагӣ, помидорҳо 2 тараф кажала кардагӣ. Дидед? Хобондагӣ. Инашам нишон диҳам шумо ба. Мана помидорҳоро хобондааст. Дидед? Он тарафу, ин тараф, он тараф, ин тараф мобанаш холӣ кардагӣ. Ва баргҳоашро чинда истодан. Бӯи помидор, бӯи гули помидор, помидор да димоғам зад. дидед ҳамдиёрони азиз, аз сифати навор бахшиш мепурсам. Телефонам камераш ба қувват нест. ман ҳам қадар мехоҳам ба шумо ҳамин чизе ки ҳаст ҳамиро хушрӯй чӣ хеле ки ҳаст ба шумо нишон диҳам. Акун намедонам телефони ман ба шумо нишон медиҳад ҳаминро ё нишон намедиҳад. Мана боз як гармхонаи дига бо 1 гектари дига аст. Помидори чери ҳаст. ин помидори чери не, ин помидори калон мешудагӣ, калон ҳаҷм. Помидори чериш майда майда олуча бурин да дига ҷо ҳаст. Ман бурда шумо ҳозир унҷа дам нишон метиҳам. Ана ҳозирашда ман пульт управлениҳои ҳаминҷа бинед. ҳар як қатор худаш ба пульт управление дорад. Мана ин туркӣ будааст. дидед? Туркӣ будааст. ихе кардам кани чӣ хел шуд? бӯи помидорро шунидесе муҳтарам подписчико, тамошобинон, чӣ хел бӯи хушрӯ дорад, а? бинед. Тоза, озода, меҳрубон, ҳар рӯзи чанд маротиба инҷара. Мана бинед, даруни помидор одамо гаштем. Помидор қадди одамо шудааст. Ва кор карда шудем духтарако, занако, занҳои маҳаллиро соҳиби ҷои кор кардан намедонам 50 кас аст, 100 кас аст. инҷа соҳиби коршудагӣ, соҳиби 3 вақт авқоти гарм. ман имрӯз фаҳмидам инқадар соҳибкорони мо беҳтарин соҳибкоронро дорем мо. мана ҳамин хел ман мегузарам ҳозир баъд ба дигар гармхона. дар паноҳи худо бошед.